Дар ҷамоати деҳоти Навобод ба масъалаи рушди маҳал, беҳтарсозии шароити зиндагии мардум ва бунёди инфрасохторӣ барои сокинони деҳот зарурӣ диққати махсус равона карда шудааст. Дар ин замина иқдоми асфалтпӯш кардани роҳи нақлиётгарди байнидеҳавии рустои Бақоӣ дар пайравӣ ба дастуру ҳидоятҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдоми бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода роҳандозӣ карда шуд. Сокинони деҳаи Бақоӣ дар ҳамбастагӣ 5 километр масирро асфалтпӯш карданиянд. Дар ҷараёни ин ташаббус истиқоматкунандагони ин деҳа, фаъолон ва соҳибкорон бо дасту дили гарм ширкат варзида, ин ҳама ободиву сарҷамъиро самараи даврони соҳибистиқлолӣ арзёбӣ намуданд. Бо супориши раҳбари давлатамо ҷаноби олӣ, бо раҳбарии раиси ҳукуматамо Акрамзода Парвиз, бо раҳбарии раиси ҷамоатамо Алиев Низомиддин, мана қишлоқи мо, қишлоқи Бақоӣ, имрӯз дуюм рӯз шуда истодааст. Ҳар як кӯчаи, ҳар як ҳамаша асфалт карда истодиянд. Тамоми халқ буромадагӣ, ҳама хурсанд, ҳама ҷаноби олия дуо карда истодиянд, ки ҳам умраш 100 сола шавад. Қишлоқамо обод шуда истодааст. Насиб бошад, агар бо қишлоқамо ба якта мактаб сохтанием, ҳамин қишлоқ ҷамъ шуда як мактабам месозем, худо насиб кунад. Кори мо ба кори ҳамин қишлоқ, ба кори халқ, ба дастархонаш, ба аҳли оилаш, ба фарзандонашон, ба тамоми халқи ҳамин кишварамо ба Аллоҳ таоло тинҷӣ, амонӣ, баракат диҳад. Бояд зикр намуд, ки барои бо сифати баланд ва дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расонидани асфалтпӯш намудани роҳ техникаҳои зарурии роҳсозӣ сафарбар карда шудааст. Ин ҳама корҳои созандагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, муҳимтар аз ҳама ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди маҳал равона карда шудааст. Воқеан, шаҳри Турсунзода дар роҳи вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ пешсаф буда, имрӯзҳо дар тамоми деҳҳо бунёди иншооти ҷашнӣ, асфалтпӯш намудани роҳ, сохтани пулҳои нақлиётгард, насби симчӯбҳои оҳанию бетонӣ ва таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ бо суръат идома дорад. Ин раванд барои беҳтарсозии шароити зиндагии сокинони Турсунзода шаҳр мусоидат менамояд. Чунин ташаббуси неку ободкорона дар дигар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Навобод роҳандозӣ карда мешавад.